ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршидагӣ то мошини Opel Sedan ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 146 сомонӣ. касоне ки дар канали мо тозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад иваз 21098 соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати миёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 1.5, коробка передач механикай. нархи мошин 5555 сомонӣ. ба рубл бигардонед 37000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш хачибек. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш карбюратор мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel Sedan соли бароишаш 1993 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай, объём моторш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 136000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатош солона мебошад. и охирин нархшай дигар арзон карда намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. сеюм Nissan Maxima соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём моторш 2.0 литр, коробка передач автоматика. нархи мошин 21500 сомонӣ. ба рубл бигардонем 146000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки срочно мефурӯшемша, боз алишиам аст ба мошини хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Prastoya ки соли бароишаш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай, объём моторш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 191000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад. баллонош созай. гуфтесае ки агар харидори аниқ бошед, бо савдо кардаам мешавад. алишиам ҳаста ба Opel Hatchback, солаш 1997 сол бошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Toyota Tundra соли бароишаш 1995 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвори бензин газай, абиё мотораш 1.5. Коробка передачи автоматикай. Нархи мошин 8000 сомониай. Ба рубл бигардонед 54000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристияй, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки мотораш об гузарондагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум. ваз 2106. соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газай, абиё мотораш 06. коробка передачи механикай. нархи мошин 9000 сомониай. ба рубл бигардонед 61000 рубл мешавад ки ранги мошин сербиристияй, кузаш седан. мошина краскаш сӯхтагияй, растамоша кардагӣ нестай. гуфтагие ки биен ай пеш бинем, боз арзонам мекунем агар харидори аниқ бошед. боз гап мезанем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум. опел дути, соли бароишаш 1996 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газай, абиё мотораш 1.6. коробка передачи механикай. нархи мошин 27000 сомониай. ба рубл бигардонед 184000 рубл мешавад. мошина састаяниш аз зури баъд гуфтесай срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар. ҳаштум. мошини фурӯшии мо мебошад и Volkswagen Pasta ки соли бароишаш 1997 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, абиё мотораш 2.0 литрай. коробка передачи автоматикай. нархи мошин 15000 сомониай. ба рубл бигардонед 110000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристияй, кузаш седан. мошина мотораш кор намекарда будай, кондисионер доштай, 3 моҳи дига сурок доштай, тонировкаш, климат контрол. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва алишиам бидай. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ноҳум. мошини фурӯшии мо мебошад и Daewoo Espera ки соли бароишаш 1995 солай. дар ҳолати миёна қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензин газай, абиё мотораш 1.8. коробка передачи механикай. нархи мошин 8000 сомониай. ба рубл бигардонед 54000 рубл мешавад. састаяниш аз зури баъд гуфтесай агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум. ваз 2115, соли бароишаш 2001 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холия, абиё мотораш 1.5. коробка передачи механикай. нархи мошин 17000 сомониай. ба рубл бигардонед 116000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесай срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. 11. Opel Astra G дар кузови универсал қарор дорад. соли бароишаш 1998 солай. дар ҳолати беҳтаринай. қарор дорад дар Истароушан. сӯзишвори бензин газай, абиё мотораш 1.6.
коробка передач механикай. нархи мошин 38000 сомониай. ба рубл бигардонем 259000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 4 баллони нав дорад, техосмотрш 1 сола сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. хундай старекс соли бароишаш 10000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар кӯлоb. сӯзишвориш дизелай, объём-моториш 2.0 литрай, коробка передач механикай. нархи мошин 28000 сомониай. ба рубл бигардонем 191000 рубл мешавад. мошин нав мотор кардагиай, ҳамаи ҷоша 100% гуфтесай. мефурӯшанша срочна, сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар. гуфтагие ки биенаи пеш бинем боз савдо мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 13. мошини фурӯшии мо мебошад ки Chevrolet Aveo ки соли бароишаш 2006 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, объём-моториш 1.2 литрай, коробка передач механикай. нархи мошин 42000 сомониай. ба рубл бигардонем 286000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надора, ай вагонай. 81000 километр пробег дошта. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. Nexi Daiwo соли бароишаш 2002 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай, объём-моториш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 18000 сомониай. ба рубл бигардонед 122000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra S ки соли бароишаш 2003. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтеппа. сӯзишвори бензини холия, объём-моториш 2.0 литрай, коробка передач механикай. нархи мошин 32000 сомониай. ба рубл бигардонед 218000 рубл мешавад. ранги мошин кабуд аст, кузаш сидан. мошин срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. мин хеле моро дастгириро фаромӯш накунед.